Ассалом тамошобино созен назен саломати хубай духтарако нигоҳ кунед 104 магазин омадагием дуюм дарвоза тарафи пажарка байни ду се мешада ряди магазинои шишагӣ духтаро ҳама намуди либосошон туркия иҷада болопӯшакҳои фасон доранд киртои туркӣ доранд ипекҳои фасон доранд хулас моли туркӣ дар кор боша ё бо распродажана инчунин распродажа доранд марҳамат 104 магазин оз як бор умумӣ карда шумода нишонтим бо ҷудогонаям навор мегирем ҳамаша пурра хушрӯ шумода мефаҳмонам нигоҳ кунед платьяҳои фасон болопӯшакҳои хушрӯ ина киртои ипеки фасон хулас ҳамаи дар анами нуқтаи савдо акция шидагай бо нархи дастрас рақамҳо ҳаст муроҷиат кунед киртои ипеки фасон духтаракҳоиро бинен бренди эспира новинкаш диден чӣ хел модели хушрӯвай аз ин 4-5 та расветка ҳастай медонен акция рафтестай 1400 мефурӯхтан 1500 мефурӯхтан ҳозир 1100 сомон кардаган оригиналош ина як борак бо биёен бинен духтаракҳо ина барои тӯй рафтан барои мисол ягон ҷо рафтан варианти беҳтарин 1100 сомон ипекҳои эспира инчунин духтарак медонен ҳозир дига фасоншам аст нишон метиҳем ишам аҷоибот хушрӯвай як борак рангакҳои ира бинен чӣ хел фасонакай пуштишкатянам хел сангча дора ина диден и қафошай аҷоиб хушрӯ хулоса 1100 сомон бозори корвон даян тарафи тилобоз тарафи пажарка духтаро ира бинен кори дастӣ дора тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза мешава 104 магазин ряди магазинои шишагӣ марама духтаро беҳад ипекакошо фасонай оригиналай духтарако инаи қисма биненда анаву вай чанд смай оно вайш сериш ваям 1100 бо арзон 1100 сомон бо арзон мешава хулоса нависен бо маълумоти бештар аз киён пурсон шавен духтарако наворда агар хушрӯ надида бошен нависен шона расмоша мепартояндтона ба ҳазур тамошо кунед ва ина ипекҳои болопӯшака бинен инои мамин нархан мана диден чихе хушрӯ ҳамаш бори навай бори брендай духтаро мана марамад омада бо аз наздик хитон бинен ира бинен чихе хушрӯчанд анай хеле ипек ҷакардои фасонам доранд аҷоиб хушрӯ турецки оригинал ина марама духтарако аҷоиб ҳамқа фасонакай ки чанд та ранг дора ино то размерои калона дорана то башмеркара ҳастай марамат кас седа дар корай духтарако ҳичи намешава салқинай бад биёен бозори корвон тарафи ира бинен бо пуштишчиқи хушрӯ оригиналай ҳозир ай наздик нишонтон батам ина духтаро материала диден чихе мешава турецки оригинал 1200 сомони буд 900 сомона 900 сомон шидагай бозори корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза мешава 104 магазин қай сиёсафедаш хушрӯвай ва ира бинен духтарако 104 магазин биёен ё ки агар наворда хушрӯ надида бошен кун нависен расмоша мепартоянд тамошо карда интихоб кунен духтаро дар ҳақиқат ҳам борошон фасонай бо биёен вақт дошта бошен ку аз наздик як борак ёра пӯшен бинен боварӣ дорум ки боз ҳам маъқултартон мешава ана баъд ваёшам аз аднатонишам ҳастай ҳамин ипекҳои ҷакардара иношам ҳам нархая мана иношам ҳамин нархай духтарако ина кас седа дар корай омада тамошо карда пӯшида бинен бисёриё дар тобистон болопӯш қатӣ мегарданд духтаро аз болои куртои паплинак болопӯш мепӯшанд марҳамат ҳозир ма шумода якчанд вариантҳои туркира болопӯшакҳоро нишон метиҳем маъқултон мешава албатта ки нигоҳ кунен болопӯши ипек металлик аҷоибот хушрӯвай охира бинен ино 1400 сомон будан акция рафтестай 1100 сомон кардаган бо арзон мешава марҳамат биёен ана баъд духтаро ҳозир иҷада дигар намуди болопӯшо доранд хулоса инами нуқтаи савдо ҳамаш туркияи борошон болопӯшошон аз 300 сомон сар мешада аз 300 сомон сар меша бо арзон мешава ина аз 300 сомон сар мешава иҷада 400 сима доранд 500 сима 600 сима хулас то 800 симара дигар намудош ҳастай бо арзон меша чӣ нархе ки гуфтаистам ку бо арзон меша духтаро биёен бозори корвон тарафи
пажарка байни дуюму сеюм дарвоза даян марҳамат 104 магазин рақамашон ҳаст дар рӯи экран. ира бинен бо аз ҳар якташ чандтаи расветкаям хушрӯи сабукак турецки оригинал марҳамат ана инора бинен аҷоиб хушрӯ сабук тобистонда мешад пӯшида мана баъд ёраку бисёрша мешава ки ранг киртаям пӯшен духтарако марама нигоҳ куненда вариантҳо чихе бисёранд бисёриё мепурсанд ин ами нуқтаи савдо биёин ҳама намуша меёбен спорт стилошам ҳастай тамошобино мана болопӯшакҳои спорт стил меган ино сабукакай тобистонда хича тоқаям мешава ки кирта бурен киртои спорт стил буре пӯшен духтаро. бозори Корвон тарафи пажарка 104 магазин байни дуюму сеюм дарвоза ряди магазинои шишагӣ духтаро аксия рафтестай тамоми намуди либосошон арзон кардаган баъд медонен ҳамҷо чизе мебинен борошон ҳамаш туркия ҳамаш турецки марамат биёен омада наметонен нависен доставкатон мекунан акция эълон кардаган духтаро успед кунен биёен бовар кунен ина нигоҳ кунен двойкачои фасони 1500 турецки оригиналан духтаро кори дастӣ ино аз мода намераванд ина марамат диден двойкаи кирташкати аҷоиб хушрӯ нархаш медонен чанд сум 1500 буд 1000 сомон кардаган ина цветчам ҳаста шоколад мешам чихе хушрӯ ебор қафоша нишонтен мана диден духтарако 1000 сомон иҷада инчунин анахе киртои ипек болопӯшакҳои ипекам аз турецки инорам акция эълон кардан иё чанд пулан 1000 сум и чанд пул буд 1200 буд 1000 сомон шидагия инама манайхе болопӯшаки металлики ипек астай анаминам 1000 сомон марҳамат борои туркира хитон медонен ки чихе сифатҳои зур доранд духтаро якта мегирен чанд сол мепӯшен анаи двойкаяй кирташкатяй анаи курташкатяй духтаро и чанд пулай 1100 сомон 1500 буд 1100 сомон кардаган бренди эспира баъд анаира бинен духтарако борошонам хушрӯ иам двойка будай туркия ана марҳамат ҳамаш 800 ина духтарако биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза 104 магазин тамоми намуди либосҳои туркӣ аксия шидагай марамат хоҳен бо нархи дастрас харидорӣ кардан ҳатман омада аз наздик тамошо кунен таракҳои хушрӯ ҳозир двойкаҳои фасонто нишон метиҳам марҳамат кас седа дар кор боша аксия рафтестай чанд ва ира бинен двойкаҳои фасони туркӣ 300 сомон сабукакан тобистонда мешава пӯши тобистонаян духтарако модели тобистонаи фасон марама дига цветошам астай ду ранг дора сабз дораду сафед дора болопӯшошкатияй кирташам баъза барин дига чизокати мепӯшен болопӯшам баъд оянда дига чизокати мепӯшен ана баъд ана ино ҳастан иёям хушрӯ сабукак ино тошкентана ана язинам доранд духтарако ино чанд пулан ино 250 сомон марамад ина духтарако каседа дар кораи спорт стилои фасон пас биёен бозори Корвон тарафи пажарка марамад ина ида тарафҳоям ҳастай тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза духтаро 104 магазин тамоми намуди болопӯш киртои фасон киртои хушрӯи туркӣ кадомш дар кораи аз анами нуқтаи савдо метонен омада харидорӣ кунен омада наметонен духтаро рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен доставкатон мекунанд индиёзне акция рафтестай дар либосҳои туркӣ духтарако успед кунен ина болопӯш халат чизе ки мегирен ҳозир дигар намудошам нишонтон метим ҳамаша 800 сомонӣ кардаган 1200 сомоно 800 сомон шидагай диден и вайшам астай сиёшам астай мана и моделшам ҳастай аз ин даётон боша копия люкс ҳаст ина оригиналша бинен чихе хушрӯ ҳозир бошад ҳамаи ҳамин 800 сомон шид ина марҳамат турецки оригинал 800 сомон халатошам киртоҳошам кадомиша ки мебинен 800 сомон бозори Корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза даян духтаро 104 магазин ряди магазинои шишагӣ ма рақамашона мемонам духтаро наворда хушрӯ надида бошед нависен расмоша мепартоянд мана 1200 мефурӯхтан ами чиза ҳозир бошад акция рафтестай 800 сомон кардаган туркиёра хитон медонен ко ай мода намера духтаро моделош беҳад хушрӯай бақувватай ина дар кортон боша ҳатман биёен анами нуқтаи савдо болора биненда духтарако кирта бисёр
доранд. Вечернии хеле киртовӣ ҳам доранд. Вечерниётон чанд сомон? Вечерниё 1400. Ина вечерниёи фасон доранд, болопӯшакҳо доранд. Хулас ҳамаи чиза метавонен аз ин нуқтаи савдо пайдо кунен. Инаи чеқа хушрӯ плашан? Ино чанд пулан? Ё 1200 сомон я 900 декадагӣ. Анаи 1200 сомона плашо духтаро 200 сомон шидага ина. Турецки 200 гуфтестаме 1200 сомона. 900 сомон шидага духтарако марҳамат. 1200 сомона 900 сомон шид. Марҳамат сабукаки хушрӯ ина. Диден турки оригинал. Диден ибо дарозаш будая. Кӯтоҳтарша навор доштам. Ана ино боша бо дарози хушрӯш будая. Диден хулоса духтаракои азиз, агар наворда хушрӯ надида бошен, нависен шона ҳамҷо када меша ки мебинен расмоша мепартоян, тамошо карда интихоб кунен.